бахшида ба эълон шудани соли 2018 соли рушди сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ бо иқдоми мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри ҳисор озмуни ҳунарҳои мардумӣ эълон гардидааст. чорабинии навбатӣ дар ҷамоати шаҳраки ҳисор доир гардид. дар ин ҳамоиш аз ҳамаи деҳаҳои ҷамоати шаҳраки ҳисор ҳунармандон иштирок намуда маҳсули корҳои заргарон ба маърази тамошо гузошта шуда буд. маснодҳои заргарӣ аз ороишоти гуногун иборат буда дар қатори мардон имрӯз занону духтарон ҳам ба ин шуғл машғул ҳастанд. соли 2018-ро соли рушди сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ эълон намуданд. ҷамоати шаҳраки ҳисор низ тасмим гирифтааст ки дар ҷамоати шаҳрак ҳунарҳои мардумиро пешкаши бинандагон ва тамошобинон гардонанд. ҳадаф аз ин намоиш ҷалб намудани занону духтарони хонашин ба ин ҳунарҳои мардумӣ мебошад. дар ҷамоати шаҳраки ҳисор маркази эҳёи ҳунарҳои мардумӣ таъсис додаем ки то ин ки занон ва духтарони хонашин ба ин курсҳои омӯзишӣ ҷалб карда шавад ва касбҳои ҳунарҳои мардумиро омӯзанд. дар ин ҳамоиш хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии тобеи ҷамоати шаҳраки ҳисор низ иштирок намуда наврасон ҳунари худро намоиш доданд. бояд гуфт ки дар шаҳри ҳисор ҳунарҳои мардумӣ чӯбтарошӣ, чакандӯзӣ ва гулдӯзӣ анъанавӣ мебошад. аз насл ба насл то ба имрӯз идома мекунад. ҳамоиши ҳунарҳои мардумӣ новобаста ба синну сол занони ҳунармандонро ҷамъ овардааст. I'm a worker of Hisor's Museum of Hisor City. As we know that by the founder of peace and national unity, Imom Ali Rahmon declared this year the year of خیلی که با ما معلومه از طرف اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت محترم امام علی رحمان سال 2018 رو سال رشد سیاحی و هنرهای مردمی اعلام کردند. این چنین به این سال برای هوسمندگردانی اهالی جهت استحصال نیاز مردمی از همه نمودهای انداز آزاد کرده شده است. شما امروز می توانید ببینید که در شهر حصار مردم هنرهای دستی خود را به معرض تماشا گذاشتند. در اینجا شما می توانید به مثل سوزانی و دیگر هنرها ببینید. бояд гуфт ки озмун дар ду давра гузаронида мешавад. даври аввал дар ҳудуди ҷамоатҳои шаҳраку деҳот ва ғолибон ба даври дуюм пешниҳод мегарданд. аъзои ҳакамонро мутахассисони варзида, собиққадорон, нафарони рӯзгордида ва дорои қобилияти баланди касбӣ дошта интихоб гардида ва иштирокчиёни озмун аз рӯи меъёрҳои муқаррар гардида баҳогузорӣ менамоянд. озмун дар дигар ҷамоатҳои шаҳраку деҳоти шаҳри ҳисор идома дорад.